Ёқубҷон Назиров паҳлавони тоҷик дар Ҷоми Аврупо оид ба ҷудо миёни ҷавонони то 21-солаки рӯзҳои 14 ва 15 апрел дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия баргузор шуд. барандаи медали тилло гардид. Ӯ дар рақобатҳо дар вазни то 90 кг 5 пирӯзӣ ба даст овард. Ёқубҷон Назиров баъди 3 пирӯзӣ дар даври интихобӣ бар Раймон Девос, Озар Яқубов ва Имеда Гоголадзе ба нимфинал роҳ ёфт. Ӯ дар даври нима ниҳоӣ бар Санширо Мурау ғолиб омад ва ба финал баромад ва дар қувваозмоии ниҳоӣ бар Том Бонишанскер дар муддати 55 сония бо баҳои баландтарин ипон пирӯзӣ ба даст овард ва бо медали тилло сарфароз гашт. Зимнан Ёқубҷон дар 4 қувваозмоияш ба рақибони худ пеш аз муҳлат бо баҳои ипон дастболо шуд. Дар Ҷоми Аврупо байни ҷавонони солҳои таваллудашон 1998-2000 ки дар қасри варзиши юбилейни шаҳри Санкт-Петербург баргузор шуд, 259 варзишгар аз 16 кишвар, аз он ҷумла 8 ҷумҳурии собиқи шӯравии Русия, Беларус, Озарбойҷон, Эстония, Гурҷистон, Қирғизистон, Молдова ва Тоҷикистон, инчунин аз Кипр, Финляндия, Фаронса, Британия, Ҷопон, Ҳолланд, Полша ва Словакия ширкат дошт.